дуруд ҳамватанони азиз, номи ман Парвина Орифова ва ман дар Америка зиндагонӣ мекунам. Баъзе ман ҳаминҷо мебиям, дар пешхонаи ман канал дорад, канали Амхелӣ. Ва баъзе ман мебиям ҳаминҷа ҳамихел намуд паррандара авқот фурондан мебиям. ҳаминҷа хеле зебо аст. ҳамин рӯз мо дар барои бисёр масъала гап задан мехостам. ман кати шумо мехостам гуфтан ки бисёр ҳамватанони моҳон ба Америка аз чегара мегузарад, яъне аз сарҳади Америка ва Мексика ба инҷа мебиёяд. ва ҳамчун ман кор мекунам дар офиси ҳуқуқӣ ва ба масъалаи иммигросионӣ кор мекунам ва ба одамҳое ки ба Америка мебиёяд ва пинҳони сиёсӣ мепурсад, моҳон ёрдам мекунем. ва формаи I-589 пур мекунем. баъде ки омадан шумо кай ки омадед ба Америка, баъд аз 11 моҳ нашуда шумо бояд ин форма пур карданатон дар кор ва пинҳони сиёсӣ аз давлат пурсиданатон лозим аст. агар ҳамин корро накунед, статуси шумо ба статуси нелегал мешавад ва шумо баъд аз он ҳеҷ кор кардан наметавонед, статуси худро дигар иваз кардан наметавонед. як умра ҳамин статус мемонед ва ба депортация меравед. барои он шумо бояд ин форма пур кунед ва ба иммигратсионный сервис равона кунед. ташаккури зиёд.